сафорати тоҷикистон барои ба ватан бозгаштани гурӯҳе аз тоҷикистониҳои дармонда дар шаҳри цхинвали, осетияи ҷанубӣ мусоидат кардааст. дар хабарномаи сафорат омадааст ки ин 18 нафар бо сабабҳои гуногун банд монда буданд. берун овардани онҳо рӯзи 11 октябр бо кӯмаки мақомоти рус имконпазир шудааст. аз ин пештар Рамин Габлай, раҳбари хадамоти давлатии муҷирати Абхозистон, гуфта буд ки бинобар маҳдудиятҳои COVID-19 ҳудуди 3000 муҷирони кории Тоҷикистон-Узбекистон дар ҷумҳурии Абхозистон банд мондаанд ва бо сабаби баста будани марз имкони бозгашт ба ватанҳояшонро надоранд. Абхозистон соли 2008 аз ҳудуди Гурҷистон ҷудо шуд ва худро кишвари мустақил эълон кард, вале аксар кишварҳо аз ҷумла Тоҷикистон истиқлолияти онро ба расмият намешиносад. бо ин вуҷуд барои садҳо шаҳрвандони ҷӯёи кори Тоҷикистон, Абхозистони рӯ ба Русия як минтақаи дигаре барои кору даромад шудааст. соли ҷорӣ сафорати Тоҷикистон дар Русия даҳҳо муҷири тоҷикро аз ҳудуди Абхозистон берун карда барои бозгашташон ба Тоҷикистон ёрӣ дода буд.